ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, болельщикои канали Хонатеҷе, хонахарои муҳтарам, ҳама каса хубен. Имрӯз 10 май соли 2025 навори хонаҳои фурӯшӣ баҳри шумо монда мешавад, то ки тамошо бикунен ва барои реклама рақамҳоро гузоштагием. Заминаи мошинаи хонаи чизе боша роӣ кунед. Наворҳои баъдина рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунед, фурӯхта битем. Имрӯза наворда хуб аз якчанд гӯшаву канори торисton хонаҳоро қабул кардем. баҳри шумо пешкаш мегардонем, то охир тамошо бикунед. агар ки навор маъқул шид, лайкора монен. аз кадом территорияҳо хона дар кораед, дар аму таги комментариё нависен монен. худо хоҳад аз рӯи комментариҳое ки мегузорем навори баъдинаро пешниҳод мекунем. дӯстон, лайкора ҳама каса бимонен, дар ҳамин канали Хонатеҷе подписатсия кунен, зангулаша дар вусте монед. вақте ки видеои нав кардем смс шумода меравад. навора сар мекунем, то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, матароли фурӯшӣ, бо матароли фурӯшӣ навора сар мекунем. солаш 2024 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. азиз, чӣ хеле ки мебинен, кузов тоза, бортш тозаак, хуб утилизатсия дорад. дӯстон, ноҳияи 5 нархша мега 16000 кадем, пашти бепул мондан, срочна муомила дора. ватсап шонда метавонен бо худотон занг зада маълумоти пурраша бигирен. ана ҳамин матарол 2024 соли барои риш. хулас, касоне ки хоҳиши харидории ҳамин хели матаролу дорен, ватсапшон +952 ёки ахираш 75 занг бизанен, бигиренш. ҳолати беҳтарин нахаду дар ноҳияи 5. дӯстон азиз, ва дӯстони азиз, боз замини фурӯшӣ роӣ кардан дар ноҳияи ҷайҳун. 12 сотиқи замин нархша 40000 сум мега. телефоношонро мегузорем, занг мезанед. назди фермаи Варашил. ҳуҷҷатҳо садфоиза ҳай. об свет дора, болои боз муомилаи хубам дора. 40000 сум савдо мешава. бо рақамоша мегузорем, маълумоти пурраша занг зада бигирем. ростӣ нафарое ки мо да занг мезадем, хоҳиш мекардем ки бародар замини фурӯшӣ навор кунен. ҳамирӯза навор 2 дона замин астае ки баҳри шумо пешкаш мегардонем, тамошо кунем. анаи 12 сотиқа боз ҳастаи 7 сотиқае ки пешкаштон мекунем. фурӯши гӯсфандҳо дар райони Шамсиддини Шоҳин дар Шуробод, ҷамоати Дашти Ҷумаску ҳамуҷа. дӯстон, обши 25 дона гӯсфанд, 10 то моддаи калон, 9 то наринаи калон, 6 то бараи модина. маълумоти пурра, рақамҳои дастӣ дута мегузорем, занг бизанед. фақат номерои дастӣ кор мекунад. дӯстон, 11 калонаш мега, мақсад 10 калон плюс як қушқори 2 сола 2700 суми донааш без доставка. 8 то бараи нарина ва 6 то бараи модина. нархошон 2300 сомонӣ без доставка. боз муомила дорад. дӯстон, агар ки харидори серьёзни бошӣ мега, боз 1 дона бараига аз ҳисоби мо падарка. марҳамат, срочно мефурӯшем. 25 сар гӯсфандони фурӯшӣ дар райони Шамсиддини Шоҳин. дӯстон, худотон занг занед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар шаҳри Душанбе, пеши мошинбозор, ноҳияи Рӯдакӣ. 325000 сомонӣ, 4 хона 2 сотиқ. дастӣ ватсап мегузорем, занг мезанед. ҳамом дута, 1 то кухнӣ, калидор, падвал, ҳоҷатхона, 2 сотиқ замин, 4 дар хона, 4 тараф маҳкам,
наздики шоҳроҳи Душанбе Қурғонтепа пеши Мошинбозор транспорт ҳаст. Балниса мактаб магазин об свет дора. Хулас аддуши сохтагиай медурои зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатҳо ҳам 100% ҳай. хона ҳамин ҳолат 325,000 сомонӣ. марамат дӯстон занг зада пурсоншен. дӯстон, хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Харангони боло. 4 дар хона, 6 сотиқ замин, 4 хона фундамент дора. ҳуҷҷатҳо 100% об свет дора. нарх 200,000 сомон. боз муомила дора. рақамҳои дастӣ мегузорем. оиди хона боз маълумоти пурраша бигирем дӯстон. ҳама суб савз. ноҳияи Варзоб, деҳаи Харангони боло. 6 сотиқа, 4 хонага. дӯстон, квартираи фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки дар соколни этаж духонагаи 40 квадрат метр, доми 7 этаж мега. нархаш 250,000 сомон. об дораву свет дора. ватсап ҳам дора номерошон. ҳуҷҷатош мега шартнома дора. фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, повороти Ленинград, дар наздикии хона мега мактаб коллеҷи тиббӣ, магазин масҷиди Садиқ, медпункт, аптека. хулас ҳамаи чиз дорад. хона бо ҳама чизош фурӯхта мешавад, аз ҷумла холодильник, мошин, телевизор ва дигаро. 250,000 марамат дӯстон. хоҳишмандо занг зада бигирен. Opel Astra F рӯӣ карданд, ки дар кузуфи караван. анаи намуд каравану дӯстон хадавоянд. икраскаҳо хадавои. солуш 97. ноҳияи восе 36,000 сомонӣ. бензини холӣ, объёмиш 1,6 коробкаш механика. ватсап шонда худотон боз занг зада маълумоти пурраша мегирен. мегӯянд, ки 4-5 моҳа ҳуҷҷат алиш намешава. утилизатсия дора. 36,000 сомонӣ дар ноҳияи восе.
толка бензин. худотон боз харидор бошед, агар занг бизанед масиҳат карда бигиренш. ҳавлии фурӯшӣ роӣ карданд, ки дар шаҳри Ҳисор ҷамоати Сомон деҳаи шуроб. Дӯстони азиз, 9 сотиқ замин ва 5 дар хона кардагӣ. адресҳоро гӯш мекунем. Мактаб, литсей наздики штаи ҷои обод. ҳуҷҷат дора, ремонт миёна, дарахтҳои мевадиҳанда дора. $90,000 нархи хона. 9 сотиқаҳай, 5 хонагаҳай дар назди литсей, мактаб хулас қарор дорад. Дӯстони азиз, $90,000 мефурӯша. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, занг бизанед. ва дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар Соколни этаж, шаҳри Душанбе, духонагаи 40 квадрата, 250,000 сумай. хуб, ҳуҷҷатҳо шаҳрномавӣ дӯстон, мактаб, масҷид, бозор, хулас ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. доми 7 этаж, 250,000 сум. Соколни этаж, марамат. Боз маълумоти бештарша ҳамроҳи соҳибмулк. рақамҳои ватсапшон ахираш 2710. занг бизанен, маъқул боша бигиренш. Ина давом метиҳем видеоро. Дарвозаи берунаш, дарвозаи калон 3 метр, калитка отдельная. Мерем ба рӯи ҳавлӣ. медроем. пеши ҳавлӣ нишон метиҳем. хаб кун. Ин мисол трубаи об гузарондаги майдайро об 100% меояд. об фашаст рӯи хона қатӣ 100% об меравад. надиси ора ҳақиқат. бо маҳкамаш мекин маҳкамаша тамом крайни мондагӣ. и качае скважина задагӣ полностью скважинарам овош дуруни ҳами латок меравад. инаи труба барои мотор мондагӣ ба дуруни хонара рафтагӣ. ба баняра иҷа мотор мемонӣ, оврос намихе дуруи баня меравад. не ҳавлиёй ҳавлино полни ҳама стяжка кардагиай. инаи латок полностью агарода об мерава зира бо сёмка мекунам. и ҳавлияй карочи угулда тандрай амзанам я тандр кадаяпа. ини ғиштор овардагим барои намиҷада алоқхона каданим навеси ҷои кат каданим ам пешхонада. хай ба амодами хонахар худаш мумкин уша давом так. уҷа 7-8 дона шифринавай вална. и пеши хонаай карочи. ин пеши хона ҷои светои плафон бировардагим полностью. дари оҳанӣ тарафа 82 кило дарои ай Россия рӯи кардагим. трезо ҳама пластики виши сортан. ҷайнаи ҷои барои телевизор розетка пазетка мондандай. корочи монтаж полностью евро монтаж кардагим. намедроем ба рӯи хона. ина ай дари калон дуромадем. ин якум дар
кухняй. Кухняй, короче. Кухни 3x3 ай. 3x3 кухняй. Ин трубои ови гарм, ови хунук, ҷои умывальник ҳамаш тайёр кардагим, демонтаж кардагим, стяжкаш рехтагӣ тайёрай. Просто ёра мезанӣ, умывальника мечаспонӣ. Айҷа меброем, бебачаҷонай пеш видео. Айҷа меброем, иси медроем. Иҷа баняй, короче. И баня ҳам 3x3 ай. Ини ҳамаш трубои ови гарм, ови хунуки инаи трубаи сиёе дидистин. И ай ҳаму скважина ов полни ба болера меояд. Якта ови гарм, якта ови хунук кухнӣ мерава. Ови гарм, ови хунук барои стиралкай, ови гарм, ови хунук барои душивояй, бо ови гарм, ови хунук барои ваннай. Короче, ятаи дигаш барои умывальникай, ови гарм, ови хунук. Ана бародаро, баняам 3x3 ай. Ина нигоҳ кунед. Иҷада трубо буромадагиам полностью. Ина иҷада иҷои слившай барои ваннай. Иҷа ваннай, ҷои ваннай, установкаи ваннай. Ана иҷада короче барои душивои кабинай. Вихит. Ина вихитша душивои кабина мезанам иҷада. Короче дидта иҷа ҳам душивой мешавад када проект шиқати, ҳам ваннай. Инай баня биромадем. Мерем ба меҳмонхона. Не меҳмонхонае 6x3. Ай меҳмонхона шкатураш задагиай полностью. Потолоко ҳама андова пандоваш кадагиай хишру чӣ дора. Фалга бузадагим, фалга задагим, фалгои ғавс задагим. Короче, ина деволо ҳамаш пеноблок, 30 қати хоб кардагим пеноблокора. Шкатури меҳмонхона, шкатуруша родбан қати задагим. Қумбӣ нестай. Ина родбанои қазоқӣ қати задагим. Ина бо мерем. Ин хона и ҷои спални кӯдаквай. Ҳаиша камтар ремонт кардагим, ози кӯдаквай инҷа хованд. Ин барои времян кадагишем. Ай бо одами харид худаш мекунад. Потолокоро ҳамаша ОСБ кардагим. Ай трезоан. Пол чи ай? Ленолеумай полуш утеплител қати. Ана ин хона медроем бо ин спалня. Ин спални калон киҷа мешинанд ҳози кӯдако.